ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, дӯстони меҳрубон. Дар шаҳри Самара қарор дорем ҳамроҳи Фарухҷон Ҷалилов ҳофизи беҳтарин. Салом дӯстон, ҳар яки шумоёни азизро бо омадомади соли нави 2022 табрику шодбош мегӯем ва ҳар яке он нафароне ки айни ҳол анаҳамин навори моро тамошо карда истоданд, санаи 2 январ ба ресторани Метропол дар шаҳри Самара қарор дорад, Алматинская 21. 2 январ соати 5 бегоҳ 17 ба шабнишини бисёр ҳам хотирмон даъват месозем. бовари комил дорем ки шабнишини бисёр ҳам хотирмон ба дараҷаи олӣ мешавад. биёед, мо ҳар яки шумоёнро интизор ҳастем то лаҳзае бошад ҳам дур аз ғаму ташвиши зиндагӣ бошед. албатта сурудҳои мо бӯи ватан мекунад. мехостем ана ҳамин чорабиниро як ҷоя бо дараҷаи бисёр ҳам олӣ пешвоз гирем, то ки соли 2022 пур аз хурсандиву пешравиву муваффақиятҳо бошад. ҳамотонро интизорем дӯстон, битон мо бо шумо дидан хурсандем. Саломат бошед дӯстон. саломату сарбаланд бошед.